салом дӯстони азиз, мо мехоҳем бо шумо ан ҳамин хел як сузма, сустак ё қарни касе чизе мегӯяд, ан ҳамин хел тайёр кунем. Хеле мулоим, бомазза ва бо маҳсулотҳои дастрас оддӣ тайёр мекунем. Барои тайёр кардани ин ба мо лозим аст оби шир гарм, дурож, намак, орд ва каме гашничу укроп. Дар аввал мо гашничу укропро гирифта майда реза мекунему. Баъдан оби ширгармро меандозем, намак ва дурожро меандозем, якҷоя карда хамир тайёр мекунем. Хамир бояд каме мулоим бошад. дӯстони азиз, фикрҳои худро дар комментария ҳатман нависед, ки шумо ҳамин сустаке ки мо мегӯем, шумо чӣ мегӯед? Яхело меган қарни, яхело сузма, яхело ҳар кас ҳар чӣ мегӯяд. Ҳамин хел вақте ки хамири мо азбаски мулоим аст, мо дар инҷо каме дастонамонро ба равған тар мекунем ва ан ҳамин хел бо салафан пӯшонда дар ҷои гарм ба муддати 1 соат мегузорем. ва ба русӣ чӣ мешавад ҳатман нависед, мо наёфтем ба русӣ чӣ мешавад. ҳамин хел 1 соат гузашт, мегирем, баз дастамонро бозам ба равған тар мекунем, ба зулҳои майдатар тақсим мекунем. ҳамин хел аллакай дар инҷо рӯғани мо гарм шуд. Мо дар инҷо ногуфта намонад боз намаков кардем. Барое ки инро мо дастамонро дар намаков тар мекунем, ҳамин хел бо даст тунук мекунем ва бирён мекунем ҳар ду тарафашро то сурх шуданаш. Ки пухт мегирем ба ҳама иштиёи таом ҳатман тайёр кунед. Хайр дӯстони азиз, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.